Салому алейкум, дӯстони азиз, мухлисони гиромиқадр. Инак дар гурӯҳи Арабшо боз як ҳунарманди ҷавон аз шаҳри бостонии Кӯлоб, Фирдавсҷон бо лақаби Чуч, Чучи Кӯлобӣ, ба наздикӣ, худо хоҳад, бо ҳамроҳии мо саҳна рол бозӣ мекунад. Пешкаши шумо мегардонем. Рафтем. Мо салом, ки мо кино медонӣ, сади ёвони хатима рафта, зинда бошед. Дар интернет моро мебинед қати тафсили ака тафсили. Зинда бошӣ, акаҷон. Мо дарено тарафи союз даем. Зинда бошед. Алло. Камтар истар бесте, камтар иса. Ҳа. Рост бесте, Оли рост бесте. Бесте амину. Моро мега. Боз кам ҷотан. Я сурата хушрӯ биёию тоба. Бе, ман худо мекунам. Тура гӯй, агар худ аҳамият наметӣ. Я сурати хушрӯ напамя. Ёдоварӣ айбоғ. Хушрӯ бест. Анам хе бестед. Як, Э, ранги сурати паспорт на бе, рост бе, хушрӯ бе. як, д, се. Меша гирифт, ага. Гирифтум, сурат Гап гирифтум. назан вақти сурат гирда. Гирифтем уже? Ҳо, сурат гирифтум. Қурбонҷон. Ҳами 12 та броро мешава? Ҳе, ака. Не, ду таброн. Ирам қати ҳамо ба ватсапам дар рои кумас, муш ҳамаша бар ашод мекунам. Ӯ бачаҳои ҳамсифот қати омади, ҳамо қати? Ҳо, ӯ 45 та сурати дигае ку. И сурат. Туфлиём наомад, ага. Ватсап да партома, Қурбонҷон, майли? Майли, майли. Туфлиёмо нагирифте, ака. Э, туфлиё. Хаяти дига суратмон биги, ям туфлиёш қати биги. Селфи кид, селфи кид. Селфира итари намекунам. Чӣ хела селфи? И хеле нак, рост бе, Дилшод, рост бе, пеши ҳама шармандам накун. Қати ҳами сумкаи Охи да я Дарси. Бахлашка чой ай нон гирифтам, гуфтам, ки дри боғро чӣ хела ишлеме мегум. Онав ҳафта худо. Бесте, ки мора клиентон бисёр, э, бача. Бебахшед. Бесте, бесте. Ҳафт худо хурдаге сер нест, мега, э, тоба. Селфи. Хушрӯ бе, Дилшод. Охи вай пеш Ҷо мекашим аба. Пеш ме ме. Пеш миё, натарс, вай суратгира кар. Ман. Ина гирифтум. Раҳмат, ака. Ватсапм дар рои куди. Қурбонҷон, мале? Майли, майли. Раҳмати калон. Хайр, Худ шабар бачаҳо. ашод мекунем. Майлиш, хайр. Хайр. Э, ин моҳаёи арӯси ма кати бача даиҷа чӣ мекофта боша? Иҷа биё. Изур ҷои зур овардин ки. Конечно. Э, чӣ да уно даҳани дарда дур омадем, ай ҳама пансими пансими гирифта, ай хидмо нагирифт, чӣ да? Охи ва ҳамсиф ма. Ҳамсифтай. О, ва охране ки даҳани дара меги. Ҳо, ҳо. Ва ҳамсиф ма, аҳамият нате. Иҷа мара Киам? Ман ҳайрон шудам, вай да. Э, ҳайрон ту кӣ? И чӣ мешавад? Ки? Ҳе, нагӯи систод, и чӣ мешавад, ма тура мегӯм. И гуфти ки арӯси ма мара гуфтеса, аги ма тура мегирам, гуфт, омеда худо гирифтум, чӣ гирифтум, кока-кола гирифтум, ма чӣ гирифтум, и мара мегирам, мара арӯси ма. Конечно, рӯзи якшанбе оча шароӣ мекунам, мара мегира, ба чӣ? Э, ассалому алайкум. А ишқ чӣ шуд, муҳаббат чӣ шуд? Кати ма аҳди муҳаббат, дӯстӣ баси, ишқу меҳру муҳаббат кади, ки мо якдигарро мегирем. Ота очамон кати мо фотиҳа карда будем. Боя диди, ҳа? Ай, Э, акидара асабӣ нашая. Чӣ хел асабӣ нашаме? Ман херанги дигар бачаҳо нестам, ман дил дорам, ман дар ту меҳру муҳаббат бастам, ки мо Э, якдигарро мегирем. Дил, дил. Чӣ? Хая, ёшӣ кадем, я ҷавонӣ кадем, аку. Хай, бача мара Наход духтар мегира. ёшӣ кина, ҷавонӣ кина. Япа, и кия? Э, апа нагу. Бахша, кия ки? Ой. Э, Э. я Э, муҳайё, э, э, муҳайё. Кия? Э, муҳайё, ман ҳами чӣ каме доштам? Нахо мара би, ира би, нахо ту ай мара монда ҳамира интихоб кунӣ, э. Ки чӣ? Э, чӣ би? Мара нигоҳ кун. Э, бухта давина Э, бие разбор, додам. разбор накуне, бачо, мара гӯш куне. Безана бахла. Не, назан. Э, Дилшод, ором ша. Дилшод. Ай, дадри бахлашка чӣ чор мезанам. Э, Исфандиёр. Мара ханда мегирад Хатитум. дидам. Э, тура задан, тура ман дилам намешава, киҷои тура ман бизанам? Исфандиёр. Александр. Хати ту гап мезанам. Буқ. Ира мегирам. И барои зиндагия ёхи. Во, Девона. во, во. Кия гуфтесам? Э, ту хеле гапо наба, ту гуфтӣ, ки ман тура мегирам. Ту чӣ хеле ишқ, ошиқӣ, чӣ хеле буд? Шаво мактуб менависи, смс менависи дар ватсап, ҳамаи меҳру муҳаббат, ҳамаи ишқу муҳаббати ту, э, додар. Э, биё, э. СМС, ПСМС. Рафтем. Туф қати қариб. Ту гара гуфте қариҷа гудакбозӣ наки, тура гуфтесам, и кия дабари ту? Э, мара бин, Чира зиндагӣ бинам? мара вайрон накун. Рӯзи якшанбе бояд очаи биёя. Иқа бисёр нагрезонира, фаҳмидӣ? Ту мара серану намегирӣ. Чӣ хел намегирам? Э, Намегирӣ. Ту Э, мара ма да се сол шид ваъда кардист, ки ина рӯзи якшанбе оча меоя, рӯзи чоршанбе оча меоя, рӯзи ҳафтшанбе оча меоя. Кани очат омад? Духтароро Ҳеҷ диди? нест, ки оча Духтароро танҳоӣ диди? кунӣ. Чӣ хел ман да ту чала пӯшондум, ки ман тура мегирам? Э, кадом чала? Э, Чала чала, тамиёр чала. метум, фаҳмидӣ? Битеш, битеш. Хари чала ранги ту мада ҳама падарка кадаги. Абучал. Мада Во, мебора. во. Мадам мефора ки очата тез роӣ мекардӣ, не ки роӣ накардӣ, дер кардӣ. Ман ира интихоб кардам. Аки ту ае, ту айба арима гузашта мехи, ҳа? Ту ҳамин майдака интихоб кардӣ, я бача ки буз балаки хушрӯяк мондагӣ. Э, ҳамсифм. Ҳамсиф. О. Эй, рахт дидам, ханда гирифт. Э, ба ҳоли ма бо ханда аст, э. Э, бире гумше. Қади қари. Э, ту Э. қариш, бире ки. Вай ишқи мактабӣ буд, фаҳмидӣ? Фаромӯш кун мара. Ҳоли ҳамихи, ҳа? Ма тура фаромӯш шудам, ҳамихи, ҳа? Э, ма ҳам Фаромӯш кун мара. То ҳамин рӯз буд, ҳа, ишқи ишқи мо? Аллоҳу акбар. Ҳа? Э, ҳамихе? Давай. Давай, панот ба худо, ма айранг рӯи ту безор. Гумше, тра тиката майдаки ишқ ишқ. Э, гумше. Э, биросу. Олам хит. Гумша инҷа. Ки ки буди? Рафтем. Ки будаги? И? Э, беахлоқ, я ҳамсифм. Ҳамсиф? Ҳо. Э, ту некем безор кади ҳамсиф. Иш ҳамсифм, уш ҳамсифм, уну чекчин ҳамсифм, суратгирак ҳамсифм. Э, ту я борам журнали синфтона биёр мада бинам. Барои чӣ? Чӣ барои чӣ? Охи ҳамсинфот ай 70 нафара гузашт. La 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 li la la la. Na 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 ni na na na. На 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 ни на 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 на. Мардак. 10 сол шуд зиндагимона. Хма якум бора дар оина нигоҳ дорум. Ита безеб будама. Та хунук будаме. Офирини мо намегӣ ки ма тар 10 сол шид ки живой мебинам. Окей, Ҷерри, шумо медонед ки ютуб канали Қурбон Нигмат соҳиби 400 обуначӣ гардид. На, нафаҳмидам. Қурбон Нигмат нест? Барои Қурбон Нигмат ягон сару либос гирем барои тӯҳфа. Бисёр нағз меше, бисёр нағз меше. Рости гап, ман бисёр мехостам ки ҷаноби Саъдӣ ва хонум Муҳайё Манижа Манижа низ Муҳайё ба ин табрикоти мо биёянд. шарику ошно гарданд. Бисёр нағз меше. Ҳамаш як тарафу ози мо ин спарчивкаре ки дар танатон пӯшидем, агар фурӯшанда қапад чӣ кор мекунем? Остак дари қафо қати мегрезем. Қафо дар надорад, дӯстам. Чикор кунем? Лекин ба ҳар ҳол ҳаракат мекунем ки нафаҳмад, фаҳмо? Нафаҳмад, на? Барои нафаҳмидани шумо камтар забони худомо ки гап занед, шумо тоҷикӣ гап Не, занед. биём тоҷикӣ гап занам ман, на, шумо барои ки ман дар Тоҷикистон калон. Табрик, обуначиёни азизу арҷманд, канали Қурбон Нигматов ара ҳамин рӯз ногуфта намонем ки соҳиби 400 обуначӣ гардид. Бале. Ва ин Ҳар як обуна албатта шудагиро. Маънии она дорад ки шумо рӯз аз рӯз зиёд шуда истодаед. Саломат бошед. 27-уми, агар дар хотиратон бошад, июн Июн буд. 300 ҳазор будем, 300 ҳазор ина буд, 400 мана. ҳазор шудем. 27 феврал. 1-уми 400 апрел ҳазор. Агар 500 ҳазор шавем, як сюрприз шуморо интизор аст аз канали Қурбон Нигматов. Бо мо бошед. Бале, азизон дил дида, ногуфта намонад, мона 400 ҳазор шуд, устод, мо прическаро алиш кардем. Ана акнун боз дониста бошед ки манам ҳамин хел мӯ доштам, лекин ман гирифта партофтам. Агар хеле мешид, ман худамро дор мекашидам. Ташаккури зиёд, Ҷеймс. Биёед, ба якдигар суханҳои кабеҳ намезанем. Тамом департамент. Меравем, меравем. Гӯш кунед, агар ҳамин спортивки шуморо қапану туфлии маро фаҳманд ки аз ҳамин магазин дуздидем, қурбон хайрбод мегӯем, рафтем, аста аста меравем.